салом ба кулли тамошобинони сомонаи оила. Якчанд рӯзи охир тамоми сомонаҳои интернетиро видеоҳои якҷояи репери шинохта Барон бо ҳамроҳи Абдурозиқ метарконданд. То ҷое ба ҳамагон маълум аст, гӯё ки Барон Абдурозиқро спонсорӣ мекунад ва дар ҳамаи видеороликҳояш мебинем ки чӣ хел Барон ба Абдурозиқ тӯҳфаҳо мехарад, ӯро ба ҳар ҷо ба тамошо мебарад, ба ӯ ҳар гуна шириниҳо меорад. Мо албатта аз ин кори Барон хеле ҳам хурсандем, вале як чизи дигар моро хавотир мекунад. Якчанд муддат пеш дар тамоми ҳамин сомонаҳои интернетӣ ва ҳамчунин дар YouTube як видеои якҷояи репери шинохтаи амрикоии 50 Cent бо ҳамроҳии як ситораи хурдакаки интернетӣ бо номи Кинан Кеҳил, ки хеле ҳам ба Абдурозиқи мо монанд аст. Монандии Абдурозиқ дар Кинан дар чи аст ки Кинан ҳарчанд 24 сол дорад, дарозии қадаш ҳамагӣ 1 метрро ташкил медиҳад ва ин автонамуди зоҳирии Кинан хеле ҳам ӯро ба Абдурозиқ монанд мекунад. Биёед ҳамин видеои якҷояи 50 Centро бо ҳамроҳии Кинан тамошо мекунем. And party jumping, shorty, she's a perfect 10. She rock her hips and roll her hips and drop it down like it's nothing. She shit just like an hourglass. You see how fast an hour pass. Time flies when I'm on that air, but I won't put. баъди сабти видеои Кинан бо ҳамроҳии 50 Cent ва баъди пахш шудани ҳамон видео дар YouTube дар як рӯз тақрибан 3 миллион просмотрро ба даст овард. Қобили зикр аст ки барои репер 50 Cent иштирок дар ин видео як таблиғи муфид буд. Чунончи худи шумо медонед, кор дар шоу бизнес рӯз то рӯз хеле ҳам дигаргуниҳо зиёд шуда истоданд, репсароёни дигар хеле ҳам муваффақ шуда истоданд ва барои боз ҳам муваффақиро соҳиб шудан барои 50 Cent фақат иштирок дар як видеои таблиғии як нафар ситораи интернет лозим буд ва ҳоло ҳамон корҳоеро ки Барон анҷом медиҳад хеле ҳам ба рафторҳои 50 Cent монанд мебошанд. умед мебандем ки Барон Абдурозиқро ба қавле кидат намекунад ва бо шумо будам ман Шабнам Тоирзода дар барномаи аз овоза то ҳақиқат.